Салом, бинандаи азиз. Дар барномаи Ахбори Озодӣ охирин хабарҳои ҷаҳону Тоҷикистонро пешниҳод мекунем. Ман Мумин Аҳмадӣ ҳастам. Имрӯз 3 июн аст. Сархати хабарҳо. Сарнавишти паноҳҷӯи тоҷик, сокини 22-солаи Душанбе бо ваъдаи авф аз Олмон ба ватан баргашт, вале бо иттиҳоми ширкат дар ҷангҳои Сурия ба муддати 14 сол зиндон шуд. Бархурди русҳо ба муҳоҷирон. Як таҳқиқоти нав маълум кардааст, ки дар Русия ба муҳоҷироне, ки бо нархи арзон кор мекунанд, эҳтиром надоранд. Блогери қабеҳгуфтор аз оилаи зани фавтида маъзарат хост, вале фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ муҷозоти ӯро талаб доранд. Вақте шахс мехоҳад ба кӯдакони бегуноҳ ва зан даст бардорад, бояд донад, ки радди маърака мешавад. Як сокини 22-солаи Тоҷикистон, ки бо ваъдаи авф аз Олмон ба ватан баргашта буд, бо иттиҳоми ширкат дар ҷангҳои Сурия 14 сол зиндон шудааст. Вале наздиконаш ин ҳукмро беасос медонанд. Алишер Мақсудов дар гузашта дар бозори Садоводи Москав кор мекардааст ва баъдан бо ҳадафи дарёфти паноҳандагӣ ба Олмон меравад. Наздиконаш мегӯянд, ки мақомот ӯро гуфтанд баргардад, авф мешавад, вале соли гузашта ҳангоми боздошт дар фурудгоҳ боздошт шудааст. Назари мақомот ба боздошту зиндонӣ шудани ин ҷавон маълум нест, вале ӯ дар аризаи шикоятиаш ба додгоҳ рӯзи 26 май гуфтааст, ки ҳеҷ гуноҳе надорад ва бояд озод шавад. Наздиконаш гуфтанд, ки муфаттишони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ӯро ба узвият дар созмони мамнӯи Салафия ва ширкат дар ҷангҳои Сурия дар сафи Доиш айбдор карданд. Як тан аз наздиконаш гуфт, ӯ ҳеҷ гоҳ дар Сурия набуд ва он солҳое, ки мақомот дар парвандааш навиштанд, ки дар Сурия буд, ноболиғ ва дар Тоҷикистон буд. Қонунҳои Тоҷикистон барои узвият дар созмонҳои мамнӯъ ҷазои сахт пешбинӣ кардааст, вале агар афроди гумонбар дар ин ҷиноят аз кардаашон пушаймон ва ихтиёран ба ватан баргарданд, ваъдаи авф дода шудааст. Мунтақидон мегӯянд, на ҳамеша мақомот ба ин ваъда вафо мекунанд ва бархе аз афроди баргаштаро боздошту зиндонӣ мекунанд. Ду ҷомеашиноси тоҷик ва рус дар як мақолаи илмӣ дар бораи ҳамоиши муҳоҷирон аз Осиёи Марказӣ ба ҷомеаи Русия навиштанд, ки рафтори ҳам муҳоҷирон ва ҳам ҷомеаи мизбон сабаби ба шеваи зиндагӣ дар Русия мутобиқ нашудани муҳоҷирон аст. Убайдулло Баҳриев, унвонҷӯи Академияи кор ва муносибатҳои иҷтимоӣ дар Москав, ва ҷомеашинос Полина Ананченкова гуфтанд, яке аз сабабҳои мушкил дар худи ҷомеаи Русия аст, ки майл надорад бо онҳое, ки корҳои арзон мекунанд, муносибати наздик дошта бошад. Ҳамкорам Хиромон Бақозода ин мақоларо хулоса кард ва дар суҳбати қабл аз барнома аз ӯ дар бораи сабабҳои асосии ҳамоиш наёфтани муҳоҷирон ба ҷомеаи Русияро пурсидам. Дар ин мақола зери номи «Мушкилоти ҳамоиши муҳоҷирони Осиёи Марказӣ дар Русия», ки дар маҷаллаи илмии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба тозагӣ нашр шудааст, омадааст: солҳои дароз аст, ки муҳоҷирон аз Осиёи Марказӣ ҷудо аз мардуми маҳаллӣ зиндагӣ мекунанд, фақат бо ҳамдигар рафту омад доранд ва бо мардуми таҳҷоӣ зиёд дар тамос нестанд. Дар ин ҳолат, ба гуфтаи муаллифон, зарурати омӯхтани фарҳангу забон ва урфу анъанаҳои кишвари мизбон кам мешавад, ки хуб нест. Айни замон, ба қавли муаллифони мақола, чунин навъи зиндагии муҳоҷирон барои мардуми кишвари мизбон ҳам муносиб аст, зеро муҳоҷирон аз Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистон, нерӯи кории арзон ҳастанд, ҳар гуна кори сахту арзонро анҷом медиҳанд ва аз ин ҷиҳат барои мардуми маҳаллӣ муносибат бо ин табақа зиёд муҳим нест. Ба гуфтаи муаллифон, азбаски ҳадафи асосии сиёсати муҳоҷирати Русия ҷалби коргарони мавсимӣ аст, қонунгузорӣ ба ҳамоиши муҳоҷирон бо ҷомеа мусоидат накардааст. Бино ба оморҳои гуногун, дар Русия бештар аз 5 миллион муҳоҷир аз кишварҳои Осиёи Марказӣ кору иқомат мекунанд, аз ҷумла 1 миллион нафар аз ҳисоби шаҳрвандони Тоҷикистон, ки солона даҳҳо ҳазор нафари онҳо ҳаққи шаҳрвандии Русияро ба даст меоранд. Аз ҳамкорам ҳамчунин пурсидам, ки матбуоти Русия, ки муҳоҷирситезӣ дар матолиби онҳо зиёд дида мешавад, то чӣ ҳад дар канораҷӯии муҳоҷирони Осиёи Марказӣ аз ҷомеаи Русия нақш доштааст. Бале, ба гуфтаи муаллифони мақола, як сабаби дурӣ ҷустани онҳо аз мардуми маҳаллӣ ва ҷудо мондани онҳо аз ҷомеа, ба гуфтаи муаллифони мақола, матбуоти муҳоҷирситези Русия аст, ки дар зеҳни ҷомеа дар бораи муҳоҷирон тасаввури манфӣ офаридааст ва аз ин сабаб худи русҳо намехоҳанд муҳоҷирон ба ҷомеаи Русия ҳамоиш ёбанд. Ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ, матолиби расонаҳои Русия аксар вақт муҳоҷиронро сабаби тамоми балову бадбахтиҳо дар кишварашон ҷилва медиҳанд, агарчи чунин нест. Дар матбуоти Русия масъалаи муҳоҷирон, ба гуфтаи ҷомеашиносон, бештар сари ҷинояткории онҳо ва бо лаҳни табъизомез матраҳ мешавад ва на дар бораи, масалан, роҳҳои коҳиш додани қонуншиканӣ дар байни онҳо суҳбат мешавад. Дар расонаҳои русӣ муҳоҷиронро гурӯҳи бегонагони шубҳабарангезе нишон медиҳанд, ки беҳтар аст онҳоро ба Русия камтар роҳ диҳанд ва ё аслан роҳ надиҳанд. Муаллифони мақолаи илмӣ бо пешниҳоди чанд роҳи ҳамоиши муҳоҷирон ба ҷомеаи Русия гуфтанд, ҳар иқтисоди пешрафтае ба дасти муҳоҷирони корӣ эҳтиёҷ хоҳад дошт ва сахттар кардани сиёсатҳои муҳоҷират, ки Русия ҳоло пеш гирифтааст, роҳи кӯтоҳмуддати ҳалли мушкилоти муҳоҷирон аст, вале дар ояндаи дур мумкин аст сабаби фалокатҳои иҷтимоӣ ва иқтисодӣ шавад. Ҳамкорам Хиромон Бақозода дар бораи мушкилоти ҳамоиши муҳоҷирони Осиёи Марказӣ ба ҷомеаи Русия суҳбат мекард. Гузориши муфассал дар ин бора ба зудӣ дар вебсайти озодӣ.орг нашр мешавад. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Дар заминларзаи шаби дуюм ба 3 июн дар Туркия 70 нафар захмӣ ва як духтари 14сола ба ҳалокат расидааст. Хабаргузории Associated Press навиштааст, ки шиддати заминларза дар маркази он ноҳияи Мармариси Туркия бар асоси ҷадвали Рихтер 5,8 дараҷа будааст. Али Ерликая, вазири корҳои дохилии Туркия, гуфтааст, бештари афрод аз таҳлукаи зиёд фирор карда афтода захмӣ шудаанд. Муаззама Акобирзода, муҳоҷири тоҷик дар Туркия, мегӯяд, дар Истанбул шиддати заминларза зиёд эҳсос нашуд, вале сокинон бо таҷрибаи талхи гузашта аз хурдтарин заминларза метарсанд. Сабаби асосии тарси и халқ дар амия, ки Истанбула 90% хонаҳош, биноҳо пеши наҳанд, кӯҳ наҳанд, 50 сол, 60 сол ва дар ҳолати харобӣ қарор доранд, домо лифт надоранд ва ҳамин хонаҳо, домо бисёр ба якдигар наздиканд. Агар раваду замин ҷунбӣ сахт шава, халқ ҷои гурез надорад, барое ки домо ки ба якдигар бисёр наздиканд, бисёр масофаи танг ҳастай. Агар домо чапа шаванд, одамо дар таги домо мемонанд. Аз ҳамин ҳисоб бисёр як стресси калон доранд. Моҳи феврали соли 2023 дар заминларзаи сахти 50 ҳазор нафар дар Туркия ҳалок шуда буд. Барномаро бо гузорише аз Қирғизистон идома медиҳем. Фаъолони мадании қирғиз талаби муҷозоти блогерро доранд, ки ба гуфтаи онҳо зани кушташударо таҳқир кардааст. Айзирек Эралиева ҳафтаи пеш аз сӯи шавҳараш кушта шуд. Ҳодиса сару садои зиёде ба по кард. Аксарият ин амали мардро маҳкум карданд, вале онҳое ҳам буданд, ки зани кушташударо айбдор намуданд. Ин мавзӯъро ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ пайгирӣ кардааст. Бо гузашти як ҳафта аз марги фоҷиабори Айзиреки 38сола, сару садоҳо атрофи ин қазия дар Қирғизистон хомӯш намешавад. Ин ҷиноят мавҷи интиқоду эътирозҳои ҷомеаро ба миён овард ва дар баробари изҳори ҳамдардӣ бархе аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ худи зани кушташударо айбдор кардаанд. Блогери қирғиз Айбек Уланов яке аз онҳост. Корбарон ӯро ба таҳқири зан гунаҳкор мекунанд. Дар яке аз навиштаҳои худ вай гуфтааст, агар шумо мефаҳмидед, ки ҳамсари шумо дар маросими 20солагии хатми мактаб бо яке аз ҳамсабақон ҳамхоба шудааст, чӣ вокуниш мекардед? Дар шабакаҳо ин ҳарфҳои блогерро чун талоши сафед кардани қотил ва гунаҳгор намудани зан арзёбӣ карданд. Пас аз мавҷи эътирозҳо блогер ба шӯъбаи пулис даъват шуд. Дертар навори узрхоҳии Уланов нашр шуд. Дареғ, шумо нодуруст фаҳмидед. Он ҷо суоли тахминӣ матраҳ буд ва ба тасвире, ки ҳуши маснӯӣ сохта буд, рабте надошт. Мехоҳам аз хонаводаи зани фавтида узр пурсам ва ҳамдардӣ баён мекунам. Вале ин узрхоҳӣ фаъолонро қонеъ накард ва онҳо талаб доранд, ки блогер ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Мегӯянд, ин сухани блогер метавонад дар асоси чанд банди кодекси маъмурӣ ва ё ҳатто кайфарӣ баррасӣ шавад. Бо ин талаб ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ имзо ҷамъоварӣ доранд ва мехоҳанд рафтори Уланов парванда шавад. Ман як аризаи дастаҷамъӣ барои раёсати корҳои дохилӣ омода кардам. Мо мехоҳем, ки ба зидди Айбек Уланов парванда боз шавад. Якум, барои барномсозии марҳум ва барангехтани ҳисси нафрату бадбинӣ. Дуввум, ӯро барои тавҷеҳ кардани куштор ва нашри маълумоти бардурӯғ ба ҷавобгарӣ кашанд, то барои дигарон дарс шавад. Айзирекро шавҳараш аз рашк парондааст. Ҳодиса пас аз маросими 20-солагии хатми мактаб рух дод. Ҳамсарон, ки соҳиби 5 фарзанданд, дар Қарақулҷини ноҳияи Ош зиндагӣ мекарданд. Ҷамъомади ҳамсабақон дар Узген, яъне дар мактабе гузашт, ки Айзирек онро хатм кардааст. Ба гуфтаи шоҳидон, шавҳар аз рашк ҳатто дар ҷамъомади мактабӣ ҳам як қадам аз ҳамсараш ҷудо намешуд. Баъди ин чорабинӣ онҳо ба хона рафтанд ва дар шабнишиние, ки дар тарабхона гузашт, ҳузур надоштанд. Шоми ҳамон рӯз наздикони занро хабари марги Айзирек ба ваҳшат овард. Бо марг поён ёфтани боз як мавриди хушунати хонаводагӣ ҷомеаи қирғизро такон дод. То замоне ки ҷомеа, ҳар як узви ҷомеа хушунатро маҳкум накунад, масъала ҳамчунон боқӣ хоҳад монд. Муҳим нест, ки ту хеши он касе ё ҳамсоя. Бояд нисбати чунин афрод ва дар умум хушунати хонаводагӣ комилан таъаммулпазир набошӣ. Яъне як фазое бояд сохт, ки вақте шахс мехоҳад ба кӯдакони бегуноҳ ва зан даст бардорад, бояд донад, ки радди маърака мешавад. Вале аз ҳама муҳим, бояд қонун амал кунад. Шавҳари Айзирек боздошт шуд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёриҳо ба ин суол посух меҷӯянд, ки чаро марги занон бо дасти шавҳаронашон дар кишвар идома дорад? Чаро хушунати хонаводагӣ чун як кори оилавӣ дониста мешавад? Вақте мо дар бораи тӯй гап мезанем, намегӯем, ки ин ба ҳам пайвастани ду нафар аст. Мо мегӯем, ки келин овардем ё зан гирифтам. Вақте мо инро дар тасаввури худ ислоҳ мекунем, вақте дар ба ҳамоии ду нафар дидани ишқу эҳтиром ва эътимодро меомӯзем, ана ҳамон вақт мумкин аст чизе тағйир ёбад. Партнерство, вот тогда, возможно, что-то изменится. Фаъолон талаб доранд, ки дар баробари қотили Айзирек шахсоне ҳам, ки талоши айбдор кардани мақтул ва барангехтани нафратро доранд, муҷозот шаванд. Бино ба иттилои хадамоти ҷамъиятии Вазорати корҳои дохилии Қирғизистон, дар 4 моҳи имсол дар ин кишвар беш аз 6000 мавриди хушунати хонаводагӣ сабт шудааст. Дар қиёс бо соли гузашта ин 36% бештар будааст. Ваъдаи бозсозии як пули муҳиме, ки аз Бадахшону Чин аз тариқи он то Душанбе молу маҳсулот ворид мекунанд, иҷро нашудааст. Ин пул дар ҳолати хатарнок қарор дорад ва ба гуфтаи мутахассисон бояд зудтар бозсозӣ шавад. Ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода дар ин бора гузориш дорад. Ин пули дорои аҳамияти байналмилалӣ 2 сол боз нимавайрон аст. Дар фазои рудхонаи Яхсу, дар шоҳроҳи восеи Кулоб-Хоруғ. Ҳар сол хабарнигорон дар нишастҳои хабарӣ масъалаи таъмири онро матраҳ мекунанд. Мақомот ҳам ваъда медиҳад, ки пул ба зудӣ бозсозӣ мешавад. Як сол пеш Қурбон Ҳикматлоев, раҳбари идораи роҳҳои восеъ, гуфта буд, барои таъмири он пули зарурӣ ҷудо шудааст. Аз ин гуфта як сол сипарӣ шуд. Дар идораи роҳҳои минтақаи Кулоб гуфтанд, имсол нақшаи бозсозии пулро надоранд. Маблағи алоҳидае, ки дар давоми соли 2025 барои таъмири пул ҷудо шуда бошад, мо маълумоти пурра надорем, ба мақсаде ки дар ин самт дар соли 2025 то ҳол тасдиқ шудагӣ нест. Дар идораи роҳҳои восеъ баръакс ҳамон сухани пешинаро такрор мекунанд. Ба гуфтаи Қурбон Ҳикматлоев, Бонки ҷаҳонӣ барои бозсозии пул маблағ ихтисос додааст. Бар асоси тарҳи мазкур бояд барои бозсозии пулҳои осебдидаи Хатлон, аз ҷумла Яхсу, 25 миллион доллар харҷ шавад. Моҳи феврали имсол ҳам дар нишасти хабарӣ бозсозии пул дубора матраҳ шуд. Раҳбарон аз бозсозии пул гуфтанд. Дар қисмати садамавии пул бетонҳои муҳофизатӣ гузошта шудааст. Барои ҳамин равоаи мошинҳо бо навбат ба як қисмати пул ва бо эҳтиёт сурат мегирад. Пул дар болои дарёи Яхсу бузургтарин пули восеъ буда, соли 1958 сохта шудааст ва яке аз муҳимтарин пулҳои Тоҷикистон аст, ки мошинҳои зиёд аз он ба ҷануби кишвар ва то ба Чин рафта мерасанд. Сипос, ки то поёни барнома моро ҳамроҳӣ кардед. Худо нигаҳдори шумо бод.